PTG, MEB, Alisher Sharipov, Mario, Nolay Gharibi. Сабти овоз аз студияи RPG Record. Идо барои ту да варақ задам и қалама. Ёди рӯзои пешина гуфтам холӣ кунам алама. Неки ма хела дурома ту кури намебинӣ, да бадани марам намедидӣ. Ишқи доштагима бо маи беақл бовар карда омадам барот. Неки ту да ёдат баги хиёната дила дарон. Ҳаромай пушти ту ғариб шидам рафтӣ. Майли ҳамаи мегзара ақалан хай нагуфтӣ. И овозай ғарибиай мехом да гӯшат раса. Ман мехом тирам бугӯй нахонохи басай. Ту мара дӯст медоштӣ, меистоди ба манам. Ада иҷа хидам зиқм бо тайёр карди кафанам. Хабари хиёната да дилам ранги корча зад. Фикри ғарибӣ мурдака да сарам ёди оча зад. Ман барои ту ғариб будам, чӣ дар кор дига ғарибӣ. Алло чай ҷонам миёма ба қарибӣ. Боз ғарибам ман, боз месӯзам ман. Аз ғами дурид мемирам ман. Ёди ту кардам норонам, ҳардам дар ғарибӣ фарёд кардам. Парешонам пушаймонам, чӣ ба омадам гуфта бо нанга номус меҷиқа мегум. Мешавам омӯхта мегум, тоқат мекунам неки да дилам рахт дорум. Дар чӣ аҳвол боша шашм сиёҳаки хорузорум. Бечора омаданда тавалло када ки нара. Охи ҷону ман нарам зиндагира ки пеш мебара. Ки нигоҳ мекна хонара, ки суммети амада. Ки тезтар туй кунем хона биёрам. ба фата мехом пешит бирам романтика ранги дигаро. Да ҳар як вохири мон гул биёрам ман барот. мехом оғӯшат кунам фаромӯш шава ҳамаи дардам. ғарибӣ ту коре кади ашк резае чашми мардам. зиқинаки ба гирияи ту ман мешавам шикаста. да ҷонам задай ту дур будан марам хастаям. хаста мерам ай ғарибӣ интизорша мерам. мешам сояд гуфти ҳамун гапо ки дерояду шерояд. Боз ғарибам